ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. имрӯз бо ҳамроҳи шумо тайёр мекунем як маҳлул барои дароз кардани мӯи сар, боқувват кардани мӯи сар. ба мо лозим аст дӯстони азиз як стакан об, ин як стакан оби мо дӯстони азиз 200 грамм об мешавад. Ба мо 2 қошуқча чорни перец лозим аст дӯстони азиз. чорни перец аз микроэлементҳо, витаминҳо хело бой аст дӯстони азиз. Витамини B, C, калтсий, фосфор бисёр дорад. Барои боқувват кардани мӯи сар ва дароз кардан хело ҳам витаминҳои хуб мебошад. анакнун дӯстони азиз 15-20 минут меҷӯшонем то саҳар мемонем, то ки ҳамаи витаминҳояш ба об барояд. дӯстони азиз, диде дӯстони азиз, ранги об чӣ хел дигаргун шуд. анакнун аз сеткача мегузаронем. ба мо ба 200 грамм об 200 грамм шампун лозим аст. фарқ надорад шумо чӣ хел шампунро истифода мебаред. анакнун ин обро ба шампун омехта мекунем. дар муддати як моҳ дӯстони азиз худатон мебинед результаташро. ба шумо тамошои хуш хоҳонам. ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.